Бес ё ягон таш намешавад. Айфон, Samsung барои заряд намешавад. Агар хud дар ҷиҳати заряд танқисӣ кашида бошӣ, пас видеоро то охир тамошо кун. телефоное ки аз ҷиҳати заряд ягон танқисӣ намекашем. Телефони Tecno Neo 6 Power ва телефони нав бошад Tecno Neo 7 Power. телефонро худо хоҳад ай комплектшон сар мекунем. пеши ин видео чӣ гуфтанем? Агар ай навгониҳои телефоно нархи наво агар бохабар шидан хоҳед, дар видео лайк монда, дар канал подписатсия карда, пахш намудани зангозачаро фаромӯш накунед. телефонам гирифтанӣ набошӣ, лайк мон, шитоби амраи барад ай видео хабардор шава. чӣ хеле гуфтем ай комплект телефоно сар мекунем. Ай комплекти Neo 6 ва мебинем ки дар комплекти Neo 6 чӣ мешавад. баъд зина ба зина дар бораи телефоно ба шумо гап мезанам ки батареяи телефоно чӣ хел қувват мекунанд. телефони Power Neo 6 гуфти худам Power не Power Neo 6 дар дохили комплектатсияш баъзе документҳое дорад ки дар ҳеҷ ки дар кор нестанд ин документҳо ва защитная плёнка ай компания Tecno худуш мешава. чехоли прозрачный обычный ай компания Tecno, блок питания оригинал ва кабели оригиналу якта дига скрипка барои сим-карта бароварда мешавад. ин коробкаш ба фикрам ки уқа интерес нест дар шумо ҳам. коробкаша як тараф мемонем ва мебинем ки телефон чӣ хел дизайн дорад. як бора комплекти Power Neo 6 ба шумо нишон медиҳам. ба фикрам ки ягон гуногунӣ нест дар телефон дар комплекташ. комплект ин ба фикрам ҳамин чизро дорад ва мекушоем баъзи документатсия 12+1 чӣ гуфтани гап ин гарантияи 12 моҳаи компания Tecno мешава. если что агар магазин Realphone шумо телефон харидони бошед, бо 1 сола сервисная гарантия компанияи Realphone дода мешавад. хоб чехоли прозрачный дизайнерский чехоли Power Neo 7 ай Power Neo 6 хеле фарқ мекунад. ҳам жесткияй, ҳам ғафсай, ҳам камтар хушрӯтара чем ай Neo 6 да. дар дохили комплекти телефонам 45 ватта, бистрая зарядка, блок питания оригинал, кабели оригинал ва скрипка барои сим-карта баровардан. пашти ягон чӣ фарқ накард. тоқа чехолаш фарқ мекунад. чехолаш камтар дизайнерский омадагиай. комплекти телефонам як тараф мемонем ва мегзарем худо хоҳад ба дизайни телефоно. Power Neo 6 ин телефон як сол пеши ай Power 7 баромадагиай ва дизайни телефонро бинем ки телефон дута камера такбатор, якта дига спичка дорад ки ин спичкашам камтар ба монанди камера метова, яъне са камераga ранги iPhone. телефон чӣ хел дидесен дизайни необычный дорад. нахтон бинен ну хак технология пеш рафтеса ба ҳамин хотир хел дизайнро мебарад. дар ҳама ҷош нависандагиа ки батарейкаи телефон 7000 мАч мешавад. ягона плюси телефоно дар чия ки батареяш 7000 мАч зарядаш 1.5-2 рӯз свободни телефоно мебаронтонад. дута камера, якта спичка, динамика, стереодинамика, яъне ҳамаи боло ҳамаи поён мехона. ҷои зарядяки телефон Type-C ай тарафи поён бо ҷои наушник дорад ва чӣ хел дидесен экрани телефон плоский, яъне рост мешавад, яъне ягон тарафаш гаштагӣ нест дар телефоно. пас бинем ки телефони Neo 6 ба шумо маъқул мешавад ё ки Neo 7. телефони Neo 7 телефоне ки недавна баромад ва ин телефонам дар як муддати кӯтоҳ тавониста телефони популярӣ шавад. Power Neo 7 дута камера такбатор ранги телефони iPhone 11 12 ё ки iPhone 16 обычный. якта дига камера ай тарафи дасти чап агар ки хел ай дур нигоҳ кунем сета камера метова, яъне се камерага метавонад, яки дар асли телефон дута камера, якта спичка дорад. батареяи телефонам 7000 мАч мешавад. стереодинамика ҳамаи тарафи боло, ҳамаи тарафи поён мехонад телефон. ҷои зарядяки телефон Type-C, ҷои наушникшам ай тарафи поён мешавад. дар телефони Neo 6 як чизи дига дида мешавад ки телефон барои управлят кардани телевизор, ну кондитсионер пул дора, метавонед ки истифода кунед. ин чиза ман дар телефони Neo 6 мушоҳида накардам. не надорад. Neo 6 ин чиза надорад. як дар Neo 7 лазер дора барои управлят кардани техникаву мисол телевизор харидани ҳамин чизо. мегзарем қисмати характеристикаи телефоно. телефони Power Neo 6 экрани телефон бошад 120 Гц IPS меган IPS 120 Гц экрани телефон кор мекунад. телефон камкам игравое ҳам ҳаста. ин телефоно асосан барои курьерое ки ба велосипед ё ки ба мотоцикл ва доставка мекунанд, барои зимистона бисёр телефони хубе ки батарейкаш поддерживат мекунад. чунки гуфтем экрани телефон 120 Гц кор мекунад. вақтон дар комментария ҳатман баҳотиен.
50 мегапиксел основной камераш, дуюм камераш боша 2 мегапиксел мешавад. селфи камераш 12 мегапиксел ва мебинем ки телефон чӣ хел сурат мегирад, чӣ хел пеш мебурад хитон баҳотин. ва процессори телефон боша Mediatek Helio G99 Ultimate мешавад. памяти 8 ба 128 телефон мешавад, памяти 8 ба 156 телефон мешавад ки ман нархномаша ба шумо гап мезанам, видеоро то охир тамошо кунед. ва дар дохили комплект телефон 33 ватта бистрия зарядка дорад ки яъне 33 ватта бистрия зарядка телефон поддерживать мекунад. ин буд характеристикаи Neo 6. характеристикаи Neo 7 мегзарем. фикр намекунем ки ягон чиз телефони Neo 6 фарқ на дар ҳолати дизайнаш боша, фақат управлят кардани техникао вай фарқ мекард, яъне лазераш фарқ мекард. дар характеристикаи телефон якум дараҷа чизе аст ки фарқ мекунад. якум камера, баъд процессораш мешавад. чӣ гуфтани гап? Neo 6 буд Helio G99 Ultimate, Tecno Neo 7 боша процессораш Mediatek Helio G100 Ultimate мешавад. яъне вай 99 и боша 100 Ultimate мешавад. экрани телефон Full HD плюс 120 Гц телефон кор мекунад. батарейкаи телефон 7000 мАч мешавад. совет метем аҷази батарея ягон танқиси намекашем дига. 1,5-2 рӯз свободно иншоалло ки телефон мерасонатон. батарейкаи телефон гуфтем 7000, камераи телефон 108 мегапиксел мешавад. яъне ай Neo 6 50 мегапиксел, ай Neo 7 боша 108 мегапиксел мешавад. дуюм камера чанд камераи ёрасонаш боша 2 мегапиксел мешавад. фронталная камераи телефон 16 мегапиксел. ва телефон ай ҳама хубита чия ки дизайнаш необычный, дизайнш необычный, хеле фарқ мекунад. светои силвер, свети кабуд, свети сиёҳ, ҳамаи свет телефонора ёфтанаш мумкин аст. ва дар телефонҳо як чиз дигаша мушоҳида кардам. телефони Neo 7 як функсия дорад ки дар камераш метавонад ки двойной камера кунад. ҳамаи тарафи пеш, ҳамаи тарафи қафо одновременно метавонад ки сёёмка кунад, сурат гира, камера кунад. ва тарзи камера кардани телефонҳоро ҳар душа як бора сравнид мекунем ва шумо худтон баҳотиен ки камераи Neo 7 хубай ё ки камераи Neo 6. як плюси дигар Neo 7 даи дорад ки IP64 влагозащита, яъне айчакраи борон, яке айчакраи мисол яке борон афтад ё ки ягон чакра об афтад, телефона ҳичи намешавад. дасти тар катиян телефон кор мекунад. ин буд обзори кӯтоҳ дар бораи Neo 6 ва телефони Tecno Neo 7. агар кадом телефонҳо ба шумо маъқул шуда бошанд, ҳатман дар комментария нависонед, мо фикрҳои шуморо мехонем. ва агар ки ба шумо телефонҳо дар кор бошанд, харидорӣ кардани бошен, доставка ба тамоми шаҳру областҳои Россия ва тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон дорем. дохили Москва да бошен, то назди метрора доставка мекунем ки доставка дохили Москва аз 300 рубл сар мешавад. ҳамаи телефонҳо дар магазини Real Phone мешаванд. конечно, рақамҳо дар рӯи экран метавонед ки бемалол муроҷиат кунед. ягон маълумоте ки ман дода ба шумо натонистам, шумо метавонед ки ба рақами болои экраномдагӣ занг зада саволои худтонро пурсон шавед.